салом алейкум бонувони азиз, хуш омадед ба канали оилавии мо. Умедворам хонободу тансиҳат ҳастед. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дар ин ҷо як звола аз лабино, як звола намихел гирифта мондам. ҳозир лепёшка сирро мекунем. дар кор ҳама вақт мекунем, хело болаззат аст. фарзандон ҳам беҳад дӯст медоранд, барои ҳамин барои онҳо тез мекунам. дар ин ҷо сир аст 150 грамм. тахминан ҳозир ба ин тухм ва майонез ҳамроҳ мекунем. тухмро ки шикастем, ҳозир майонезам ҳамашро нағзакак омехта мекунем. омехта кардам. акнун як тараф мемонам ва звола ки дам гирад ҳозир тунук мекунем. зволаи мо дам гирифт, акнун тунук мекунем. баробари масалан чӣ қадаре ки мо мехоҳем ҳамин қадар тунук мекунем. акнун дар рӯяш зардии тухмро мемолем. ҳама ҷояш молидем. акнун бисмиллоҳи раҳмони раҳим начинкаморо анамихел дар ҳама ҷояш тунук мекунем. ба ҳама ҷояш сер начинка шавад. ҳамин қадар болаззат аст. болаззат мебояд. яъне ана чӣ хеле ки мебинед ба ҳама ҷояш тунук кардам. сирро акнун 30 дақиқа дар дараҷаи 180 градус мепазем. чӣ хеле ки мебинед нони сирии мо тайёр шуд. акнун мо бурида мебинем. чӣ хеле молоим назм аст. چقدر عجیب اومده است. من заказам رو گرفتم. بسیاری بسم الله الرحمن الرحیم. در اینجا پای افزار کاتالوگ و این پاراشوک بهت پاراشوکش ناز در اینجا باشد. гел барои пасуда шудан ҳамин хел нағз, ҳамин хел бо баракат. чандин бор шуд ки мо аз ин истифода мебарем. ҳамаамон гел аст. дар
дар инҷо шампун барои рехтани мӯй. беҳад шампунҳояш ҳам нағз. мо аз ҳар хел шампунҳояш истифода мебарем. беҳад нағз аст. Назубная паста тоже беҳад нағз. Сафед мекунад дандонро. аҷоибот бовар кунед. Пена для бритья. инаш кондитсионер хеле нағз, ҳами хеле бӯяш болаззате аст ки ба дараҷааш. инам хай кондитсионер. ин барои тоза кардани плитка, духовка, хеле ин ҳатто дегро низ сафед мекунад. албатта бисёриҳо аз ин хабар доранд ва баъзеҳо тарзи чӣ хел истифода бурданашро намедонанд. мо инро бо ягон шотка ё ин ки мачалқаи қоқ мемолем дар ҷое ки хоҳем тоза кунем. 15 дақиқа мегзорем ва баъд тоза мекунем. сафеди тоза мекунад. дар инҷо бошад шампун и гел для душа мужской ва анамихел серияи анамихел чӣ дорад? Комплект крем таъриф мекунанд. возрастной крем беҳад креми нағз. нав гирифтам. собунҳояшам беҳад нағз аст. бӯи хуш дорад. аҷоибот. гел для бритья боз ана ҳамихел як крем косметический дорад ки беҳад креми нағз. аз доғ, аз ягон дастат ягон ҷое буридагӣ ё ин ки ягон насикоми газидагӣ беҳад нағз меҷӯянд. ман рости гап якум бор гирифтам, лекин ҳамин хел нағз таъриф мекунанд. бисёр одамо аз ҳамин истифода мебаранд. дар инҷо тушашам беҳад нағз аст. беҳад дароз мекунад мишгонҳоро. аҷоибот. дар инҷо бошад тональный крем. тональный кремҳояшам беҳад аҷоибот. рӯйро хушрӯй мекунад. крем для лица барои мардон ва порошок. порошокаш беҳад экономичный. ина дар инҷо каталогаш аст. ҳама чиз дорад. тамоми чиз дорад. ҳатто либоса, хӯрока, яъне ки витаминҳо ва инчунин барои хона, барои шустушӯи ванна. мебинед чӣ хел аҷоибот. бирюзовый свет аст дар телефон. намедонам капут офта истодааст. ва хело боз ҳам духиҳои аҷоибот дорад. шампунҳояш, бальзамҳояш беҳад мо чанд бор мегирем. аҷоибот аст. шумо ҳам метавонед заказ гиред. масалан агар ягон чиз ба шумо писанд омада бошад, боварӣ дорам ки писанд меояд. чизҳояш фирмени беҳад аҷоибот. ягон чизаш ганда нест. мо ҳама чизашро қариб ки истифода бурдем. беҳад нағз аст. метавонед шумо ҳам заказ кунед. ман номерҳоро мемонам дар рӯи экран. ва ё ин ки метавонед ки бо мо кор кунед. регистратсия бепул аст ва барои регистратсия кардан падаркаҳо медиҳанд ва боз ҳам инчунин барои коргарони худаш 26% скидка медиҳад. беҳад чӣ аст? фоидаовар аст
ва боз ҳам шумо чизро мегиред, танҳо магазинатонро иваз мекунед. Масалан, ҳар вақте шумо шампун мехаред, собун мехаред, гел для душа мехаред, крем, туш, тамоми чизҳоро, масалан химия, он чизое ки барои пусташӯяк ё ин ки плитка, дег сафедкунак, ҳам хел чизҳоро мехаред. шумо агар аз Фаберлики харидеду дар он ҷо регистратсия кардед, бо шумо ойлик мегиред, падаркаҳо мегиред, бонусҳои калон мегиред, званияҳои баланд мегиред. Беҳад фоида дорад. Ягон кас пушаймон нашудааст кор карда. шумо ҳам албатта ки пушаймон намешавед агар кор кунед. дар ин ҷо бошад янгам салати оливия тайёр карда истодам. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. умедворам то охири видео бо ман будед. худо ёру Қуръон мададгоратон бошад.